салом дӯстон, барфи аввала ба тамоми мардуми сарбаланди тоҷикистон азиз табрику таҳнияту муборакбоӣ мекунам. аллоҳи меҳрибон боришоти пурфайзу пурбаракат насимон рӯзӣ бигардонад. оҳ акбар. кампирак дарав гулакоша гирифт овард хона дуромад. Ки гуфт ки сармошу назана. барфа мебину ранги рӯшам сабсафедай. сабсафед. бия дилак торӯй кунам барои мухлисо. дили бобо, риши бобо, барфи берун боридагӣ сабсафеданд. кинаву кудурат нест, сиёҳӣ нест, бадбинӣ нест. ҳаматуна дӯст медорам. бародар.